дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. иштироки президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар иди меҳргон дар вилояти Суғ. баъди супориши президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба амниятиҳо дигар барои суханҳои ноҷо ҷазои ҷиноӣ намедиҳанд. дабири кулли созмони милали муттаҳид Эмомалӣ Раҳмонро шодбош гуфт. маликшон неъматзода ҳисобот дод. даромади буҷети маҳаллӣ 103% таъмин гардид. гап сари корона, коҳиши 62% сафари хориҷиҳо ба Тоҷикистон. дар студия бо хабарҳо бо шумо ҳастам Сабрина Акрамова. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафар дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ боздид карда дар чорабинии иди меҳргони вилояти Суғд иштирок намуданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо маҳсули заҳмати сокинони 18 шаҳру ноҳияи вилояти Суғд, таваҷҷӯҳи масъулинро ба таъмини нақшаи кишти маҳсулоти кишоварзӣ, 40% зиёд кардани кишти картошка ва 60% афзоиш додани кишти зироатҳо аз ҷумла ғалладонагиҳо ҷалб карданд. дар пайи дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба амниятиҳо қонуни ҷадид қабул гардид, ки дар бархе ҳолатҳо барои суханҳою шарҳҳои ноҷо аз ҷумла тариқи интернет ба ҷои ҷавобгарии ҷиноӣ ҷавобгарии маъмуриро пешбинӣ кардааст. Музаффар Ашӯриён, вазири адлияи Тоҷикистон, гуфт: дар амалия ҳолатҳое ҷой доранд, ки шахс барои баён кардани суханҳои ноҷо ки метавонад боиси барангехтани адовати миллӣ, динӣ ё мазҳабӣ гардад, бо моддаи 189 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. дар бисёр маврид шахсе ки ба чунин кирдор даст мезанад, бинобар надоштани дарки дуруст, оқибати ҳуқуқии амали худро пешбинӣ намекунад ва дар натиҷа ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад, тавзеҳ дод вазир ҳафтаи равон дар парлумон зимни муаррифии тағйирот ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Тоҷикистон. ба гуфтаи Ашӯриён, ин тағйирот дар пайи дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ки зимни мулоқоташон бо кормандони мақомоти амнияти миллӣ дода буданд, таҳия ва пешниҳод гардиданд. Антонио Гутерриш, дабири кулли созмони милали муттаҳид, дирӯз бо ирсоли як паём Эмомалӣ Раҳмонро бо пирӯзиаш дар интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шодбош гуфтааст. Гутерриш дар паёмаш ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон навиштааст, ки бо камоли мамнуният табрикоти самимии хешро ба муносибати савгандёткунии дар пеш истодаатон ба ҳайси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол менамоям. умедворам, ки раванди ҳамкориро барои манфиати мардуми Тоҷикистон аз ҷумла тариқи ҳамоҳангсозии муқими Созмони Милали Муттаҳид дар ҳайати кишварии Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон, инчунин маркази минтақавии Созмони Милали Муттаҳид оид ба дипломатияи боздоранда барои Осиёи Марказӣ идома хоҳем дод, омадааст дар паёми дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид. мақомоти шаҳри Норак таъкид доштааст, ки новобаста аз паҳншавии коронавирус ва расонидани таъсири манфӣ ба пешрафти соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии кишвар, корхонаи муассисаҳои шаҳр дар 9 моҳи соли равон бо натиҷаҳои назаррас ҷамъбаст намуданд. мақомоти шаҳри Норак таъкид доштааст, ки дар 9 моҳи соли ҷорӣ даромади буҷети маҳаллӣ 103% ё 41.6 миллион сомонӣ таъмин гардид, иттилоъ додааст дафтари матбуоти раиси шаҳри Норак. манбаъ қайд кардааст, ки ҳиссаҷудокунӣ ба буҷети вилоятӣ 6.2 миллион сомониро ташкил дод, аммо қисми хароҷоти буҷет бошад 88%, ё ин ки 34.4 миллион сомонӣ таъмин карда шуд. ҳамчунин манбаъ қайд кардааст, ки бақияпулиҳои андоз нисбати аввали сол 12.9 ҳазор сомонӣ кам гардидааст. ҳамзамон манбаъ зикр намудааст, ки дар 9 моҳи соли ҷорӣ корхонаҳои саноатии шаҳр 1.8 миллиард сомонӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол намуданд, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 104.2%, ё ин ки 74.2 миллион сомонӣ зиёд мебошад. гап сари корона, коҳиши 62% сафари хориҷиҳо ба Тоҷикистон.
агентии давлатии омури Тоҷикистон аз коҳиши 62% сафари хориҷиҳо ба ин кишвар дар 9 моҳи нахусти имсол хабар дод. ба гузориши Pars Today, дар ин муддат 355 000 шаҳрванди хориҷӣ ба Тоҷикистон сафар карданд ки дар муқоиса бо давраи мушобиҳи соли қабл коҳиши 62%-ро нишон медиҳад. аз ин теъдод 317 000 нафар ба унвони гардишгар вориди Тоҷикистон шуданд ки дар муқоиса бо давраи мушобиҳи соли 2019 ин ашхос бо коҳиши 63% рӯбарӯ шудааст ва иллати он низ густариши вируси корона эълон мешавад. дар ин асос дар 9 моҳи имсол 337 000 нафар аз кишварҳои узви ҷомеаи ҳамсуд ва 18 000 нафар хориҷи дур ба Тоҷикистон сафар карданд, афзудааст манбаъ. дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. ба ҳар яки шумо рӯзи хушро таманно дорем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.